Бартаро ҳамон телефоне ки бисёриятон суроғ мекунед, ина уҷалака дигар светкошам уҷалака омад, свети зардаш ва свети кабуташ. Ҳамон свети сабзшам ята биги биёда, свети сабзаш. Ҳамаи худаш 4 расветка дорад. Ина дигар расветкошам бо нигоҳ кунед чӣ хеле. Мисол чихоли сиёра ки агар дар ино задан, яча чихоли сиёша бурорда, чихоли сиёша ки мезанед чоткаи бад метавад. Ина 4 сета расветка, оперативкаш 8 ба 256 тагай. Дар комплектацияш бошад чихол, зарядник ҳамаш мебурад. И еще даруш пленка хели задагия телефонлар, ина пленка задагия, оперативкаш бошад 256, памяташ 5000 мАч батарейка дорад. Чихола яча пушон дали бойташ. Ина чихола оз мепушонем, худо хоҳад. Как десе, иним хели чихол қати хоб меравад, ина свети голд ден хоб меравад десен. Ва ами чихола оз мисол дар амеора гирда дига телефоношам пушон, дар иношам. Ини светшам мепушонем оз худо хоҳад. Ини светшам оз мепушонем. Ин бошад светча дестинаш хеле светай. Свети кабуташ. Ина кабуда. Кабуда нигоҳ кунед чӣ чотка мегӯям. Бо иҷо свети сабзам ҳам хе аст. Свети сабзам метавонед ки хеле чихолаш қати ҳамаш мебурад. Дар комплекти бошад зарядник қати кабелаш ҳамаш ҳаст. Ва нархи телефон бошад 8500 рубл. Ва ози бошад бо як Тоҷикистон як телефони дига худо хоҳад равон кардесиям. Биёем мекушем яке бора бинадохӣ. Не ман вашиншон. Ами? Глобальный версияш, да. Глобальный версияш ами. Ассалому алейкум. Чхер раис? Нағзми шумо? Чо кади? Телефон барои худо гирифтесай? Ҳа, ина телефончат глобальный версияш. Свети зардаш. Бо чӣ свети ранги? И свети зардаша барои чӣ свети зардаша вибур кади? Медонӣ барои чӣ зардаша бировардаган? Свети зардаша именно барои бурусли бировардаган. Ин хеле бурусли буда значит, ну? Гап неста. Оз ина телефонта тамошо кунед, ая телефон меқаба, ман светшам телефонам мекушам. Хоб. Ин аст телефонам боша, ина Poco X6 Pro, худо хоҳад и апашка барои ами бачашона телефон гирифтааст, Poco X6 Pro. Телефони игровой, свети зардаша гуфтанд. И телефон се расветка хай дорад. Отабек ина коробкаша мекушем, коробкаша кушо телефона, барои ки баъд аз телефон қабл десам, баъд аз сиёҳка намешавад. Ина телефон дар комплектасияш бошад. Иҷа дорад чихол. Опа, свет телефон оз мекушад уҷада. Иҷа дар хайра как обычный Poco дорад, чихол дорад и симча документация мехе. Ана бошад телефони Poco X6 Pro. Телефон я намуд сабуке аст ки вообще просто и қафош эка кожа, ина светаш дидеси додад. Ана светча. Ана хе свети кож зардай, эка кожа. И телефон алекин эҳтиёт ки тест чир мешавад нисбат ба хирча. Ама свети сиёшам биёро табек. Нисбат ба свети сиёша и тест чир мешавад. Тозагира аҳамият бити телефонда. Эка кожа ва свети зардаш ана бошад свети сиёҳша чиқак десен. Ина свети сиёш, ина свети зардаш. Нархи телефон бошад дар Telegram канал ҳаст. Барои чӣ мо нархоша дар видео намегем? Барои ки нархҳои телефон тест зивас шуда месад, қимат ё арзон шудаш мумкин аст. Ба мисол нархҳои телефонро дар Telegram канал мепартоем. Если арзон шавад, зато шумо ба нархи арзон харидориш мекунед гуфта. Камера бошад, камераи асосӣ 64 мегапиксел, телефони игровой, процессори телефон бошад дар инҷа нависондагӣ, нигоҳ кунед. Процессори телефон бошад MediaTek Dimensity 8300 Ultra. Последний бигенки процессор Dimensity дар ҳамин телефонзадагӣ, экран AMOLED 120 ГГц кор мекунад, камера 64 мегапиксел ва 60 Вт 20 зарядка дорад дар комплектасияш и ещё кабели 20 зарядка дорад. Болои бошад батарейкаш 5000 мАч. Телефон бошад инози настрой карда метем, телефон яка бора шумо дамоз нишон метем. Телефон я намуд телефон чотки аст ки экранаш масад аксоби кайсаш вообще бомба, 120 ГГц экранаш кор мекунад ва вақте ки барои бозӣ истифодаш мебаред, рости гап плюс минус 90 ГГц свободна мебардорад. Мамурҷон, айн телефон чанд ГГц мебардорад? 90 мебардорад свободна. 90 FPS. Ман даже хаб бозӣ ки намекунам, ман намефаҳмам чӣ 90 FPS мебардошта аст. ГГц экрани телефон худаш 120 ГГц. Ин телефонча гирон кардем. Я бор шумо ҳам бинед чхелай. Ина телефончата гирон кардем додад. Ина телефонча дидеси? Ина бошад камераш, ози худо хоҳад, камераш ин як бора шумо нишон метем. Вот, ина камераш, ина нигоҳ кунед. Камераш нигоҳ кунед, ина вот 05 дуриш. Ин бошад фронтальный камераш. Худо хоҳад телефонча полни ози худо хоҳад Тоҷикистон равон мекунем.
кнопкааш бошад, кнопкаи как-то необычный кнопка кадаги зад. Кстати, барои чӣ ин ҳамин света вибр кардасӣ ва ҷиян шогирд ки гуфти гапҳо любители Брус Ли будааст. Касе ки ҳамин света дида бошад, сиёҳ хати чони самомисид кардаги и мақсад барои Брус Ли ҳамин света буроварда буданаш. Так что хай дидастен хитон эҳтиёт кунен. Агар ҳамин любой намо телефон дар кор шуда ҳамҷа биёед метавонед биёед ин бародаро телефон харидорӣ кунед. И яке бора биё падаркашам дар ин видео бигирем падаркаи телефон чӣ мебурояд. Хоб, барои додара падарка мегирем, барои Poco X6 Pro апаҷон падаркаша гирем ку чӣ мебурояд. Ҳар як клиенте ки магазин мо телефон мехарад, якта тухмча ҳам метиемаш, айдри падаркаш чизе бурояд. Ва айдрин падаркаш буромад мошинкаи универсальни. И ҷиян бари шашидаги? Не, бариша наиждасын. Хоб, як навша мошинка буромадааст, додарда хайна падарка ҳарчи буромадаш мумкин, падарка ҷа мисол наушник, массажёр, мошинка, фен, ҳама чӣ буромадаш мумкин. Насиби апада бошад мошинка будааст. Хоб, шумо метавонед биёед мол омода харидорӣ кунед. Магазини Realphone ҳамавақт дар хизмати шумоай. Худтон эҳтиёт кунед. Саломат бошед. Авиакаси чокади билет милет рафтеста ягон чи биринчи. Ина барои авиакаси ин рақамҳои 925 371 0388 муроҷиат кардантон мумкин аст. Магазини Realphone ҳамавақт чизои реалиеро барои шуморо пешниҳод мекунад. Саломат бошед, то дидор. Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед, ай вахиди сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Вахиди сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торгови центр Зелёни раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница полни ба боло мебуроед ва тарафи дасти чап гардиш мекунед. дар иҷа бошад сеюм ва чорум вахид нишон дага, шумо тарафи вахиди чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. баъди гардиш карданатон шумо аллакай торгови центр Зелёниро мебинед ва дохили торгови центр Зелёни кишиден, шуморо магазини Realphone пешвоз мегирад. Марҳамат дар омода харидтонро ба анҷом расонед. Омодаи шуморо интизоре.